Саидҷон, Лаббай, бародар. Мегӯянд, ки шумо кам-кам дурӯғ мегӯед. Е, кам-кам рост мегӯям. Рост мегӯед? Акаи Ҷурахон, шумо мара хафа карда истодаед. Барои чӣ? Акнун барои чӣ хел мана савол додед? Саҳнае, ки ҳозир мо пешниҳод мекунем, маҳз дар ҳамин мавзӯъ аст. Дар мавзӯе, ки дурӯғ бисёр мегӯянд. Тамошобинони азиз, биед, кани якҷоя тамошо кунем. Марҳамат. Уфе, уфе, безор шудам ай дастаи ҳами дар ҳами хона бемардакира. Ман безор шудам. Ин ҳами қолина ма ҳами шуштанда шуштанда ма шуштум. Ҳами кани мардаки боша, ки бигира, кашолш куна. Э вое, сарм бемардак шава, ки ҷо даи мардаки ман рӯзи дароз наметова, фақат дайдугӣ дай. Ой, э, намешава, и вазбине гарани вазбине. Э, ҳоли беста ҳами кори май, кори май, и кори мардака, охи кори мардакаи. Ҳоли беста, бия, шармандагиёша меброрам. Оҳ, ина омад. Дара бо чӣ вақт кам мекунӣ? Биё, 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 даруя биё. Тилло дорӣ, дара маҳкам мекунӣ? Чӣ маҳкам мекунӣ дара? Дар ҷо бидӣ, шуштанш тани май, ҳами қолина кашол карданш тани тай. Ҷуда мегардӣ, хонада на об дорем, на рӯған дорем, на нон дорем, на чой дорем. Ҷуда мегардӣ. Қолин кашол куну дигар кор намонда дар дунё. Буромад дар як ҳамин маҷалла, буромада, ки мардакҳо бояд қолин шуванд, қолин кашол кунанд. Қанта бизан. Занак, ором шав, ором шав. Ҳамин асабонӣ шава одам ку дар ҳама касал гирифтор. Ман оромам, ман ором, мара ором нака. Дар ҷо бидӣ, дар ҷо мегардӣ. Дар ҷо бидӣ, дар ҷо мегардам. Охи ҳамин қолина афтов куниш тани ман. Ҳозир камтарак овуш бурава, мегирем, афтовуш мекунем. Соз автомата чӣ хел бисёр гав мезанӣ? Ту ором гав зан, саросема наша. Охи нон неста, ов неста, чой не, мана ов, ов шоррас гуфта рехтеста. Ман оромам. Ҳавои тозара мин, ихи ҳавлӣ, ихи хонаву дар, ихи мамлакати тенҷи обод ки дора. Ҳамин масъалаи бозорӣ аст, занакҷон. Ҳозир мерам, орд, рӯған, гӯшт, шакар, маска, чизе дар кора мебиёрам. Тамом шуд, ором шудӣ? Дар ҷо мегардӣ? Чӣ дар ҷо мегардам? Охай, худат ба ҳамин ду гӯшут шунидӣ, ба ду чашмат мебинӣ, ки ман ғайри хонаи Ҷурахон ин ҷо намерам. Ӯ Ҷурахон ите оила надора, кӯдак надора, фарзанд надора. Чикор мекунад тариқа? Дам ба дам мепурсам, мерай. Э, занак, ту ҳами бовар ку, аҷоиб дада асаби одам мерасӣ. Ва Ҷурахон ҷураи давраи кӯдакӣ май, то калон шудан мая, то мурдан мая, пир шудана. Ҷурахон бародарай. Хонаи Ҷурахон мерам, мешинам, якам дар ғами дил ма мебурам, бо мебиём пеш тудам. Куҷо мерам дига? Бовар намекунӣ? Мара телефонта, мара телефонта гуфтесам. Чо мекунӣ? Телефонта мара та бикушоя, мара, ма занг мезанам, мепурсам. Кира? Ҷурахона. Боварӣ надорӣ? Боварӣ надошта бошӣ ку, ам хеле мешава ҳаёт. Ма занг зан. Кодто наҳуй кне. Бо код маҳуй кун, нигоҳ кун. Нашидиса. Ина, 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 ина Ҷурахон, Ҷурахон, ина Ҷурахон. Занг зане, Ҷурахон афтеса. Ҳозир, охи, бес. Теса занг зане. Карат каратро азёд кардая. Ҳоли то хона чанд омадаӣ? То се кара даҳ. О, се кара даҳ. Се кара даҳ чанд мешавад? Се кара даҳ 30. Э, қандота каси занг нест. Ҳоли ман телефонро бардорам, бо хута мепурсам. Алло, алло. Алло, салом алейкум. Ва алейкум бар салом. Нашинохтам шуморо ман. Ман оилаи Саид. Салом алейкум, янга, созе, тинҷи, саломатитон соза? Меша, соз. Ҳам як чи пурсимтон. Марҳамат, марҳамат, янга. Саидҷон ҳамин шаб дар хонаи шумо буд? Саидҷон, ҳо, ҳамин шаб ҳамроҳи ма буд. Ина ҳозирам қатимай. Шоҳмотбозӣ кардесе? Воҳ барам.